Там як ҳафта пеш мӯи сарма ман рафтум дар салон красоти дига цвет кардам шуда, цвети милированный буд. Мӯи сари хидмат цветча кардам. Косметикошна предлагат кардан ки профессиональный косметика намехоҳӣ харидорӣ кунӣ, истифода кунӣ. Худам дар косметический компания кор мекунам. Гуфтум ба якта крем гел барои мӯи сар падаркам додан ки барои клиенти постоянни мо биданад. Ҳами омадам ки бовар кунед ки заказом омада. Ҳамун шампуне ки бояд ама предлагат кардан дар компания хидмат буромада ҳам хурсанд шудам ки нигоҳ кунед. Аҷоибот бушда просто ма гап надорум. Просто вау тамошобино. Иш барои ёшо ай бигем ки талабаи синфи 8-9 метавонад истифода барад то 30-35 солара. Иш ай 35 сола боло ин тамоман мӯи сара сафед шудан намемонад, нигоҳу бин мекунад. Ҳар дашам мӯи сара ба қувват мекунанд, мӯи сара гул кардан намемонанд, дарозии мӯи сара нигоҳу бин мекунанд. Масалан ҳам шалковисти мекунанд, уходовый шампун, кислородный шампун ки мӯи сари шумо нафас мекаша баъди истифодаи шампуно. Буш дама просто гап надорум. Вау, просто вау тамошобино нигоҳ кунед. Ба сухан гуфта намешава, ба сухан. Блеск шабинен. Мӯи сар мехе блеск метия. Аҷоибот нигоҳ кунед ча ғафс. Халонай 400 грамм. Иша маълимаи кӯдакон уже барои хичагирӣ зана ки 60 чанд сола ҳай.